Алейкум, тамошобинон, дӯстон ва подписчикони канали Корвон ТЖ. Ҳоло мо дар бозори Корвон, панҷум дарвоза, тарафи Пожарка қарор дорем ва мехоҳем, ки навоиро аз дукони Пастело ба шумо пешкаш намоем. Салом алейкум, ака. Мо мехостем, ки аз нарху навори Пастело бо моро бохабар кунед. Ака, не чанд сум бошад? Чия? Халатҳои баня, халатҳои барои баня. Як одамаш, ду одамаш, як одамаш 230 сум, ду одамаш 450 сум. На халатҳои баня, як одама, ду одама. Не пастело чанд? Пастело дорем як 200 сомон. Дорем 200 сомон. Ами бош. Не, 200 сомон, 280 сомон, не, 230 сомон, 350 сом. Бо дорем бо болода 280, 280 дорем. Бо дорем 350, турецкий. Бо покрывал дорем. Покрывал 450 сом. Бо ҳаста якодамаш оптимаш 110 сомон, дуодамаш 160 сомон. Дастархонашон буда. Ака, ина дастархони сафед чанд сум бошад? И 280 сом. Чанд метре? 3,20 дарозаш. Бо размери майда дорад, бо арзонтара. Сурхиш чи, ака? Ӯ покрывала. Покрывал 350 сом. Покрывал. Дастархонаро нишон метиҳед, ака? Ина дастархонаи туркӣ дорем, 3 метраш 350 сом. Туркӣ. 3 метраш 350. Ина дорем бо айрӯи размерша, нарх навош айрӯи размерша, а 180 сом сар мешавад. Иш, ака? 80 сом. Чанд метр? Метрша мегуфтед, ака? 2,25. Не дастархона чанд суми, ака? 230 сом. 3,20. Якум сорта. Якум сорта баромашон дорад. Бо дора размерҳои, масалан, майда, калон, ҳар хел. Чанд намуд расид кассаи? Не бора манбай? Дигар намуд расид кашая? Турдор. Симдор. Ина ҳаста дастархона. Ҳамаи ба нархам? 130 сом. Иш 130 сум? 3 метраш. На дора 120 сом. Не дитая нарх. Не иш 130 сум. Не иш чанд сум? И 130 сом. Иш ҳамам нарх ҳамия, ака? Не, не, размерш майдатарака. Сафедаш қиматтарака. Размерош панҷ покрывало. На ҷадам дигар намуд покрывалорам буда, ака. На иш чанд сум? Жемчугдорош 400 сомон. Бо дорем ами 450 сом. Чӣ намуда, кадомише? Не. Не. Ами? Ду цвета. Сета 400 сум. Не иш чи, ака? И 400 сом. На бо дора 250 сом, 180 сом, 250 сом. Бо купои штари дорем 250 сом. Бо купои пилагӣ дорем 250 сом. Бо одеялои ғафз дорем 370 сом. Касое ки заказ карданиянд, марҳамат, муроҷиат кунед. Доставка ҳастай. То ҷои зиста доставка ҳаст. Марҳамат, муроҷиат кунед. Берун аз шаҳр, аз шаҳр, дар даруни шаҳр ҳамаш доставка дорем.